салом бародарои азиз, имрӯз мо дар бораи чӣ тавр кор кардани 250 сомон бе ҳеҷ чиз мефаҳмонем. барои гирифтани ин 250 сомон шумо як танга владид намекунед. бародари азиз, чӣ ба шумо доди 250 сомон метиҳанд? Фирмаи Stelis биткоини нави хича сар додага, номи валютааш XLMI. Компанияи Stelis 1 миллиард пули хича бировардага, ҳамон валютаи худаш ки ҳар як одам дар 25 доллар меқата, пули Тоҷикистон ка 250 сомон мешавад. мо шумо дар ҳамонро чӣ хел регистрация карданашро нишон метиҳем. боз мо ҳамира дар телефон мекунем, чунки компютер кунан мешавад, барои ки веб-камераи мо камтар хиратара, ҳамин сабаб мо телефон мекунем. шумо дар чӣ дар кора? Паспорт дар кора. одамое ки паспорт надоранд гирифта наметавонанд. ва регистрация бояд англисӣ боша. паспортое ки пешина книжка буд намешавад, англисӣ надорад, русию тоҷикия. боз ҳамон ё карта ё права ё загранка метавонед регистрация кунед, 250 сомона бигиред. боз мо шумо дар экрани телефон нишон метиҳем, рафтем. на бародарои азиз, ҳамон сайте ки мо гуфтем ин ҳамин мешавад. ози ҳамин блокчейн ном дорад. ҳаминҷа бидроем бо бухонем. якун баъде ки дро омадем 16 соат кошелек кунем, барое ки пул бояд биёяд, шумо бояд кошелек дошта бошем. боз мо ҳаминҷа регистрация эмайлтонро мекунем, бахтон код сазават мекунем. боз мо эмайлмонро менависем, лекин кул мекунем, бохатон мефаҳмем. код мо подтверждение мекунем. Continue меҷиқем. баъде ки шумо регистрация кардем, бояд эмайлтонда сообщение биёяд ки подтвердид кунед шумо ҳамонро ки шумоҳо дар ҳақиқат ҳамон чӣ шумо дромадестем блокчейн. ҳамон сообщение ҳози мо да омад. ҳози мо медроем use this my email. и эмайли ман мега ози эмайли мада медроем. Open my wallet. вақте ки ҳамон сообщение ҳуй мекунем, медроем дар ҳамон блокчейн ва худаш гав мезана, хуш омаде мега, ҳамин кор кардан аз ҳар кунен мега дар блокчейн. ози мо бо давомша нишон метиҳем. ози мо ина кошелек дар омадем блокчейнда. баъде ки шумо ҳамин кошелек ҳуй кардем, шумо дар сообщение мебиёяд ки шумо тайёрем ки ҳамин 25 доллара гирифтанда. шумо дар паспорт лозим мешавад ки ҳамин 25 доллара гирем. барои чӣ? барои ки ҳамин школьнико кӯдакҳои ёш гирифта натонанд. паспортое ки книжка вай намеша, бояд бордига гуфта мегзарем. фақат англисӣ ё права ё загран дошта бошем, ин кора мешавад. вай вақте ки ҳамон кошелек омади get free крипто мега, вай барои ки бепул гирифтани бе ягон чӣ гирифтани 25 доллар просеса худаш. меози мо паспортмо регистрация мекунем. ном, фамилия, ҳамон чизе пурсидаеса бояд паспортон бигирем, бинависем ки ягон чӣ хато нашава. ози мо ина ҷои анкета дар омадем, якун Тоҷикистонро вибрат мекунем, баъд ном, фамилия, анкетаро пур мекунем ки шумо дар 25 доллар битиҳанд. сол, рӯз, моҳи таваллудтонам мепурса. ин ози мо анкета дар омадем, ҳамон биткоина, ном, фамилия, рӯз, таваллуд, моҳ. мо ози ҳамин 1 соли ман нарасидастем, ман 17 сола шудагим. айҷа мега ки то 18 сола поён намешавад. мо ҳамон индекса навистастем. индекси шаҳртон агар надонем, индекс чӣ? ҳамон индекс шаҳр дорад ки почта ҷои почтатона. агар ҳамон индекси шаҳртон надонем, дар Google мезанем, индекс майва гарда, ҳамон Google меброра. баъд айҷа паскода менависем ҳамон индексона. баъд анкетаро пур кардем, континюро меҷиқем. мепурса allow continue, бо меҷиқем. бо регистрация рафтеста, загрузка. ин аз сайт ози забона қабул мекунем, англисӣ, русӣ. мо ози русиро мегирем. Продолжить.
давлат химона бу мекнем ози немге да давлатро буркнем тага паспорт ози регистрация мекнем ин ози чихе ки мебинем се чиз кат меша паспорт ID карта водительское удостоверение мо ози паспорта мегирем паспорт сурати ма дар кора ози на начат мекнем мара опознавать мекунам продолжить начать продолжить яким худмо сурати 3 ба 4 мегирем баъд дигим қати паспорт бояд сурат бигирем баъд сеюм шуда бо паспорта худша сурат бояд бигирем ози намои паспортро сурат мегирем ҳамаш бояд точно хуру бояд намои паспорта сурат гирифтем роя кардесем хафош лозим нест фақат пеш акози регистрация мо тамом шид мо ҷулад мекунем ки ҳамун шума $25 киви мо да партван ё ягон интернет кашилок дошта боша интернет кашилокшона бигзара ҳамун сағирани кадаги эмайлатона мегзара пул то ай 5 то 10 рӯзи корӣ мегзара барое ки ай нағз бояд ҳамара бисанҷан регистратсияро бисанҷ 5-6 рӯз ҳамун интернет кашилоктона бисанҷем бисёр вақти 9 рӯз мекунам баъди 9 рӯз мегзара баъди ки ҳамуро санҷдем дидем ки ту шод гузаштагига шумо агар бихоҳем ки интернет магазина ягон чи бихарен ё агар нали чи бигирем ҳамуро агар хитон битонед броен агар на датаи видео номери вай бермо ҳаста мо шумо да нишон метиҳем бо чихе ҳамуро нали чи бигирем